Собир Андрей мегира, гуфтай давай рафтем. Церковь мерем, церковь. Гуфтай худозӣ церковь мерем, чӣ кор мекунем? Гуфтай ба гап мезанам тики и секрет хеле ба гап мезанам та. Навор сохта шудагай бо дастгирии сайти 1xb. Дар инҷа коэффисиентҳои зиёд ва бонусҳои гуногунам меёбем, ки ссылкаш дар комментария. Ҳамчунин агар бо промокоди Ёвонӣ шумо регистратсия кунед, барои пардохти аввалинтон 6500 рубл бонус медиҳанд. Салом алейкум ҳаводорони Шермаҳмади ҷун. Дари бегии рӯз хай бо як қисса придумад кардем барои шумо. Ба фикрам ки қисса ҳаматонда писанд мебиёяд. Марҳамат бигӯшандозед. Собир Андрей мегира, гуфтай давай рафтем. Церковь мерем, церковь. Гуфтай худозӣ церковь мерем, чӣ кор мекунем? Гуфтай ба гап мезанам тики и секрет хеле ба гап мезанам та. Хай мебиёд Собир намедуре, Андрей медуре. Медуре церковь ду бови мулош диге. Хай салом алейкум, здравствуйте, ҳамин салом алейкум мекунам мешинам. Гап зан мега син мой. Чӣ гапай, чӣ гуноҳ кардӣ? Гуфтай бови муло, ман як кор, як гуноҳ сахт кардам. Ҳамонро намедонам чӣ хел кунем. Хай як коре ки ҳамин гуноҳҳои моро бирезон. Гуфтай ку гап зан. Гуфтай бови муло, ма ҳамон як зана ки шудор хати хаем, хеле шид кору бор секс кардем. Пушаймонум. Мехоҳам ки ҳамеро ма тавба кунам. Ке вай? Гуфтай бови муло, мебахшӣ, ман вайро шуморо ному насабши гуфта наметавонам. Хай чӣ дар кор ов рӯи вай мереза. Бови муло гуфтай ҳоли бест, ҳоли бест. Света не айнам пушти магазин хони 21. Не, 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 бови муло гуфтай, вай не, не, не. Гуфтай настия чи авну сири павро тарафи дасти рост хони детчи ҳамун не. Не, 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 бови муло вай не, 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 не. Так, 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 так. Фаҳмидум. Ини клава не клава. Пушти магазини Пятёрочка. Не, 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 бови муло, вай не, вай не, вай не. Гуфтай хеле боша, ман гуноҳоту наметавонам пок када. Хез хиту ҷувов. Бечора Андрей беру мероя. Ҷураш аз дига мега, ҳа Андрей, чӣ гап шид? Бови муло кадохи гуноҳоро пушод. Як гуфтай чо макунӣ бови мулоро? Ӯ бови муло як тупай. Зато се адреси нав ёфтум ки куҷо пеши ки рафта дар кор. Мардуми даҳана зинда бошед ва пеш. Ой дар Қашқара ширин ширин бод омаде, ой сирзор маро чаман чаман ёд омаде, ой думра бигирам шикар занам рӯ бар фалак, ой эй булбули шиги хоб ба фарёд омаде. Биё сар кунем дарара, дараи нара, бибинем хумор дарара, ё барем ба дашти ё нақш. Биё сар кунем дарара, дараи нара, бибинем хумор дарара, ё барем ба дашти ё нақш. Мария Ивановна ай мактаб талабаро мегира, гуфтай ма стройка бибарам ҳамёр як нишонтон. Хай мегире биёр маълим бечора талабаро экскурсия стройка пеш як дом мебиёра, мега нигоҳ кунед талабаи муҳтарам, ман их иморат мебинен, и ай якум этаж сохтагӣ, мана дуюм этаж, мана сеюм этаж. Ман ҳамиҷода ҳамаш дар ҳами арматур рафтига, мана коригурон ҳам меҳнат кардесиям. Хай стройка дар хулоса қисса кезагӣ нихе азоб мекашанд, нихе коруборай. Дар вақти суҳбати Мария Петровна ай ҳамун боло як рабочий меояд ки дар там мазанад, топ дах ҷошда мебарад. Дига маълима метарсад, талабаҳоро ҷамъ мекунад ки тез мактаб мерем, тез мактаб мерем. Ҳама талабаҳоро меорад мактаб, ҷобаҷои худаш мешинонад. Пурсупос медорад. Тани хонандагони муҳтарам ки чӣ хел фаҳмид, чӣ гап шид дига ҳамиҷо ки ин рабочий ғалтид. Як таҷ мехеза мега маълима, мумкин вай техника безопаста иҷро кардагӣ неста, барои ҳамо ғалтид. Биши София, биши 5 буҳод, ту значит мефаҳмед. Бо як хонанда дига айқифо даст мебардорад Света. Маълимҷон, ман савол дорам. Ин одам Мумкин ки вақти сварка карданда ғалтида боша. Хай, хеле кор меша дар стройка, биши там, фаҳмиши хита доштӣ. Ай ҳамун қафо як Серёгин ҳам даст мебардора. Маълим мега: ман як суол ту, маълимам. Мега: суол те, суол те. Мега: анами одаме ки ғалтид, гуфт, пеш ай ғалтидан мара ай боло гуфт: «Э бача, э бача, очата мегом, бихе, бихе, бихе». Нафаҳмидем, нафаҳмидем, чӣ хел гуфт. Ҳаме одаме ғалтид, пеш ай ғалтидан мара гуфт ки: «Эй Серёга, очата гом, лестница ро наҷумон, меғалтум».